ассалому алайкум биҳандагони гиромии мухлисони футбол. Бо умеди табихуш ва иттилоати бо фароғати шумо ба нашри ғайринавбатии футболи Осиё шурӯъ мекунем. Пагоҳ дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар доираи даври чоруми рақобатҳои интихобии ҷоми Осиё бозии баргашти худро дар варзишгоҳи олимпии шаҳри Малии давлати Малдив анҷом медиҳад. Ин дар ҳоле аст ки футболбозони тоҷик дар даври севими бозиҳои ин дастаро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ба ҳузур пазируфта бо натиҷаи 2-0 ғалаба карданд. Дар барномаи имрӯза дар бораи бозиҳои даври сеюм ба шумо маълумот медиҳем. дастаи мунтахаби Тоҷикистон таҳти сарварии мураббии наваш Горан Стеванович ба майдон омад ва умед буд ки дар ин вохӯрӣ футболбозони мо ба ғалаба ноил мешаванд. Зеро дастаи мунтахаби маҳз Малдив барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон он қадар ҳарифи пурзуре набуд. ҳуҷуми нахустин дар дақиқаи 8 аст ва Рустам Соиров бо Шаҳром Самиев ҳамин голи зеборо ба вуҷуд оварданд ва ҳисоб боз гардид. дар ҳақиқат набудани 4 нафар бозигарони асосии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки мо дар бораашон дар барномаҳои дигар гуфтем ин ҷо эҳсос нагардид. Барои дарвозабони дастаи мунтахабамон Олег Баклов ҳам душворие набуд. Танҳо дар ду ҳолат метавонистанд бозигарони дастаи Малдив ба дарвозаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон гол заданд, аммо ин тавр нашуд. ва ин ҷо боз як ҳолати дигар дақиқаи 30 аз Шервонӣ Мамадшоев дар дақиқаи 30 ҳисобро 2-0 мекунад. гумон буд ки футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин бозӣ ба дарвозаи ҳарифи нотавони худ голҳои хеле зиёде мезананд, аммо инро мо дигар надидем. ҳамин ҳолатҳои хеле хубе ки ин ҷо дар маҳз Файсал дарвозабони дастаи мунтахаби Малдив ба иштибоҳ рух дод рух надоданд. умуман агар ба бозии дарвозабони дастаи мунтахаби Малдив нигоҳ кунем, ӯ тавонист аз ҳамлагарони мо бартар бошад. яъне ин ҳолатҳоро бубинед ки чӣ қадар зиёд эҳсони панҷшанбе зарба мезанад, Файсал дар ҷояш аст ва ин тӯбро бармегаронад. дигар бозигарон ҳам ин ҷо Шукуров ҳам аз дур ин дарвозабонро месанҷад ва ин дарвозабон боз маҳорати олӣ зоҳир мекунад ва намегузарад ки тӯб вориди тӯри дарвоза гардад. боз ҳуҷумҳои дигар ҳам буданд. ин ҷо як Маврид Қурбонов ҳам муҳофизатгари мо ба ҳуҷум омада буд ва аз масофаи ниҳоят наздик тӯбро чунон зад ки ин навбат ҳам боз Файсал тавонист ин зарбаро ҳам барҳам занад. ба ҳар нав бозии дастаи мунтахаби мо бе будани бозигарони асосияш бозии хуб нишон доданд ва умед ҳаст ки дар бозие ки шоми пагоҳ баргузор мегардад ҳатто соати 3 ба вақти Тоҷикистон, ин бозӣ метавонад бо ғалабаи боз дастаи мунтахаби Тоҷикистон анҷом ёбад ва футболбозони мо тавонанд ки ба дарвозаи дастаи Малдив голҳои зиёде зананд ва ба комёбӣ муваффақ шаванд. алҳол мубориза аслан байни Филиппин ва Тоҷикистон дар ин гурӯҳ аст ва ҳоло боз бубинед ин ҳуҷумҳои футболбозони дастаи мунтахаби Малдив буд. як ҳолати ниҳоят хубро ин ҷо футболбозони ин даста қариб буд ки ба нишон расонанд. Райф аз бозӣ аз нимаи дуюм ба майдон омад ва маҳз ҳамин як ҳуҷуми ниҳоят барқорор ташкил кард ва тӯб каме он ба дасти Баклов расид ва аз майдон берун рафт ва бозӣ бо ҳисоби 2-0 ба поён расид. бозии дуюми гурӯҳи А бо ширкати дастаҳои мунтахаби Тимори Шарқӣ ва Филиппин сурат гирифт. Филиппин ки бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон баъди даври дуввум холҳои баробар дошт, Тимори Шарқиро ба шикасти бузург рӯбарӯ карда ба дарвозааш 4 тӯб зад. футболбозони Филиппин аз оғоз то ба анҷом ба бартарии комилсоӣ буданд. дастаи мунтахаби Тимори Шарқӣ аз дастаи мунтахаби Филиппин борҳо шикаст хӯрдааст. ҳанӯз соли 2021 Филиппин бо ҳисоби 7-0 ин дастаро мағлуб карда буд ва ҳоло ки шумо ин ҷо ин бозиро мебинед, боз филиппиниҳо ба пеш рафтанд ва Кристенсен дар дақиқаи 15 ҳисобро боз кард. баъдан дар дақиқаи 31 ин бозигар дубли худро ба самар расонид. гузариши олие дошт аз марказ ва ҳамаи бозигарони дастаи ва Тимори Шарқиро гузашт ва голи дуюмашро зад ва ин як нав оби хунуке буд барои Тимори Шарқӣ ки ин бозиро дар майдони худ мегузаронид, ҳарчанд дар муқобили дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам хуб бозӣ карда буд. вале футболбозони дастаи Тимори Шарқӣ дар дақиқаи 47 тавонистанд як гол заданд. ин ҳамон гузариши хеле хуби Фрейтас Гали буд ки бо гол анҷом ёфт ва қисми дуюми вохӯрӣ боз бо фишори зиёди филиппиниҳо сурат гирифта. онҳо маҷбур карданд ки ин ҷо аввал муҳофизатгар бисёр ҳам хато бозӣ кард ва Кристенсен маротибаи сеюм тӯбро ба самар расонид. хуб голи чорумашро ҳам ба самар расонид ва покер кард.
4 гол дар як вухӯрӣ аз ҷониби ин бозигари филиппинӣ ки минбаъд аз ӯ ҳушёр хоҳем шуд. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. дар гурӯҳи бе мусобиқа дастаи мунтахаби Лубнон пешсаф аст. дар даври сеюм лубнониҳо дар варзишгоҳи ҳамад гранд стедиуми шаҳри давҳа мунтахаби Бутанро ба ҳузур пазируфта ба дарвозааш 2 голи беҷавоб заданд. дар дақиқаи 63 Валид Абдушур ҳисобро боз кард ва дар дақиқаи 4 вақти иловашуда ба вақти асосии бозӣ Ҷиҳод Аюб ҳисобро афзуд. дар натиҷа дастаи мунтахаби Лубнон бо касби 7 имтиёз дар гурӯҳи Б садрнишин аст. дастаи мунтахаби Яман низ дар Бруней мунтахаби ин кишварро бо нишондоди 2-0 шикаст дод ва бо 5 имтиёз дар зинаи дуюм боқӣ мемонад. бозӣ аз ҳама серголи даври сеюм ба вухӯрӣ байни дастаҳои мунтахаби Бангладеш ва Гонконг рост омад. ҳарчанд мизбонон дар ин бозӣ дар дақиқаи 13 ҳисобро боз карданд, аммо бартариро бар меҳмон вогузошта дар охир бо натиҷаи 4-3 мағлуб шуданд. лаҳзаҳои ин вухӯрӣ ҳам дар дасти мост. дар рақобатҳои байни ҳамдигарӣ Бангладеш тавонистааст ки танҳо як маротиба бо ҳисоби 2-2 бо Гонконг мусовӣ мубориза барои рохат ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2027 дар гурӯҳи Д пуршиддат мегузарад. баъди даври сеюм якбора 3 даста ба гирифтани 6 имтиёз ноил гардиданд ва дар сурати як бохт ҳар кадом метавонад мавқеи худро аз даст диҳад. песафи ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Туркманистон дар даври сеюм ба бозии сафариаш ба Сингапур омад. ягона голи задаи Леон Перера дар дақиқаи 67 мизбононро ба пирӯзӣ расонид ва ҳамакун бозии ҷавобии ин дастаҳо дар Туркманистон якеро аз мубориза барои рохат дар канор хоҳад гузошт. дар бозии дуюми гурӯҳи Д миёни дастаҳои мунтахаби Таиланд ва Тайбеи Чин бо ғалабаи дастаи мунтахаби Таиланд ҷамъбаст гардид. дар нимаи аввал соҳибони майдон новобаста ба фишори зиёд ҳисобро боз накарданд ва дар дақиқаи 51 ба Сексан Ратри мушарраф шуд ки ҳисобро боз кунад. баъди 27 дақиқа яке аз бозигарони беҳтарини мунтахаби Таиланд Сокрасин Чанатип тӯби дуввумро ба дарвозаи меҳмони худ Тайбеи Чин равон кард. дар ин вохӯрӣ 13970 мухлис дар варзишгоҳ буд ки ин нишондиҳандаи беҳтарин мебошад. дар гурӯҳи И ягона дастае ки ҳоло ягон имтиёзро аз даст надодааст дастаи мунтахаби Сурия мебошад. дар даври сеюм футболбозони ин кишвар бар Мянмар бо натиҷаи бузурги 5-1 дар варзишгоҳи Шоҳ Абдулло бини Ҷосими Арабистони Саудӣ ғалаба ба даст оварданд. ба капитани дастаи мунтахаби Сурия Умар Хирбин муваффақ гардид ки дар ин бозӣ 3 гол зада хетрик кунад. ӯ дар дақиқаҳои 6, 19 ва 71 ба задани гол шарафёб шуд. 2 голи дигари суриягиҳоро Муҳаммад Ас-Саҳадӣ дар дақиқаи 29 ва Муҳаммад Ал-Ҳалақ дар дақиқаи 89 ба самар расониданд. дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Мянмар дар зинаи дуюм мебошад. бозии дуюми ин гурӯҳ бо ҳузури дастаҳои мунтахаби Покистон ва Афғонистон бо натиҷаи 0-0 мусовӣ ба поён расид. ниҳоят дар гурӯҳи Ф мусобиқа мунтахаби Малайзия мисли Сурия бо касби 9 имтиёз мавқеашро дар зинаи аввал мустаҳкам нигоҳ медорад. малайзиягиҳо ба дарвозаи ҳарифонашон 9 гол зада то ҳол аз дарвозаашон ягон тӯб нагирифтаанд. дар даври сеюм Малайзия дар сафар бар Лаос бо ҳисоби 3-0 зафар ёфт. Айман Ориф дар дақиқаи 53 ҳисобро кушод. ба Дон Йоҳан Кулс имкон пайдо шуд ки баъди 16 дақиқа ҳисобро афзояд. голи сеюмро Муҳаммад Файсал
дар дақиқаи 7 вақти иловашуда ба нишон расонид. дар ин гурӯҳ мунтахаби Вьетнам бар Непал 3-1 зафар ёфт. ҳафтаи гузашта дар Осиё марҳилаи чоруми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 идома ёфтанд. дар гурӯҳи А ки дастаҳои мунтахаби Имороти Муттаҳидаи Араб, Умон ва Қатар бо ҳам омаданд, дар бозии нахустин Умон ва Қатар бо натиҷаи мусовии 0-0 бозиро ҷамъбаст карданд. дар бозии даври дуввум футболбозони Иморот бо мунтахаби Умон ба масофи ҳам рафтанд. дар ин вохӯрӣ иморотиҳо ба ғалаба ноил шуданд. ҳалкунанда барои рохат ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон пагоҳ 14 октябр байни мунтахабҳои Имороти Муттаҳидаи Араб ва Қатар дар варзишгоҳи Ҷосим бин Ҳамади шаҳри Арайёни Қатар гузаронида мешавад. дар гурӯҳи Б муборизаи пуршиддат миёни дастаҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ ва Ироқ сурат хоҳад гирифт. дар бозии нахустини ин гурӯҳ футболбозони Арабистони Саудӣ бо ҳисоби 3-2 Индонезияро шикаст доданд ки ҳоло лаҳзаҳои ин бозиро тамошо мекунем. Ироқ ҳам тавонист дастаи мунтахаби Индонезияро бо натиҷаи 1-0 мағлуб намояд. бозии охирини гурӯҳ пагоҳ дар варзишгоҳи Шоҳ Абдулло Спорт Сити гузаронида мешавад. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи ғайринавбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. тавре дар оғоз ба шумо гуфтем, пагоҳ соати 15:30 ба вақти душанбе мунтахаби Тоҷикистон дар муқобили Малдив дар доираи бозиҳои даври чорумии интихобии ҷоми Осиё дар сафар вориди рақобат мешавад. шумо рафти онро тавассути телевизиони варзиш мустақиман хоҳед дид. ба дастаи мунтахаби кишвар барои камёбӣ хоҳонем. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед.